салом алейкум ҳамватанои азиз тамошобинои ҳамин видео. Мо тасмим гирифтем ки инам хеле ҷойи тамошобоби шаҳри Душанбе ва тамоми манзараҳои зебои Тоҷикистона барои шумо ба навор бигирем ва ба ҳамин шабакаи худ бигзорем. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш, агар имконият бошад яктаи лайк ва яктаи комментария дар зери ҳамин видео нависед. ман мехоҳам ки ҳамин видеои мо ба мардуми хориҷиҳо ҳам барояд, сафи туристои Тоҷикистон зиёд шавад. саломат бошед, марҳамат, бо истироҳату бо фароғати видеоро тамошо кунед.